салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Маржуна Шарипова. вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар иҷлосияи якуми ғайринавбатии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум ки имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода баргузор гардид, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афъро қабул карданд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афъ нисбат ба доираи васеи маҳкумшудагон ва шахсоне ки парвандаи онҳо таҳти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ва дар баррасии судӣ қарор доранд татбиқ мегардад. лоиҳаи қонуни мазкур шахсони зеринро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо пурра озод мекунад. шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир кардаанд, шахсоне ки нисбати онҳо иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шудааст, ҷазо нисбати онҳо шартан татбиқ карда нашудааст, ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо мекунанд, шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шудаанд, ба ҷазои дигари ба маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шудаанд, барои ҷиноятҳои хусусияти иқтисодӣ дошта маҳкум шудаанд ва зарари моддии расонидашударо пурра талофӣ кардаанд. лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афъ пас аз муҳокима қабул гардид. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода дар поёни кори иҷлосия аз номи тамоми вакилон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пешниҳоди чунин қонуни мукаммал ва инсондӯстона ибрози миннатдорӣ намуд. бо ҳамин иҷлосияи якуми ғайринавбатии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати шашум бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон ба кори худ анҷом бахшид. дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо татбиқи стратегияву барномаҳои давлатии соҳаи тандурустӣ ба рушди ин бахши таъминкунандаи солимии ҷомеа заминаи боэътимодро фароҳам овард. имрӯз сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода дар шаҳри Душанбе бо имкониятҳои клиникаҳои сайёр шинос шуд. Самандар Искандарзода ва Дилшод Қурбонзода гузориш медиҳанд. сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо имкониятҳои клиникаҳои сайёр ки воситаҳои нақлиёти калонҳаҷм буда дар он ҳуҷраҳои лозима аз ҷумла бемориҳои чашм, дил, акушерӣ, ташхисҳои фаросафтӣ, томографияи компютерӣ, ташхиси нурии ғадуди ширӣ, озмоишгоҳ, рентгени рақамӣ, барои даруннигарӣ, эндоскопияи хурд, ҳуҷраи баъди ҷарроҳӣ, ҷойи кории табибон, ошхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон ҷойгир мебошад, шинос шуд. дар маҷмӯъ шумораи нақлиёт 27 ададро ташкил дода бо ба инобат гирифтани минтақаҳои Тоҷикистон дастрас карда шудааст. дар асоси сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мошинҳои калонҳаҷм ки дар заминаи онҳо клиникаҳои сайёр муҷаҳҳаз гардида шуданд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардиданд. бояд қайд намуд ки пеш аз ҳама мақсад ва ҳадафи асосии он баланд бардоштани дастрасӣ ва сифати хизматрасонӣ махсус гардонида шуда ба тамоми минтақаҳои кишвар мебошад. барои анҷом додани тамоми амалиётҳои ҷарроҳӣ таҷҳизотҳои муосир дар заминаи пойгоҳҳои мазкур насб карда шуданд ки дар маҷмӯъ имконият медиҳад тамоми ташхисҳо ва табобатҳо анҷом дода шавад. мавриди зикр аст ки 27 октябри соли 2014 байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии Рушд вобаста ба татбиқи маблағгузории бебозгашт барои харидорӣ ва истифодаи клиникаҳои сайёр дар минтақаҳои деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон созишнома ба имзо расонида шуда буд. ҳамчунин дар доираи барномаи мазкур барои дастрас намудани беморон аз деҳаҳои дурдасти ҷумҳурии Тоҷикистон то ба клиникаи сайёр ва таъмини хизматрасониҳои тиббӣ воситаҳои нақлиёти махсус гардонидашудаи ёрирасон барои клиникаҳои сайёр низ пешбинӣ карда шудааст. мо намояндагони ширкати Нормека ки дар Норвегия фаъолият мекунад дар доираи созишнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии Рушд ҳамчун масъул ҷиҳати дастрас намудани клиникаҳои сайёр вазифадор гашта будем. дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳаи тандурустӣ харидорӣ шудааст. ҳамзамон нақлиёти дастрасшуда имкони дар дилхоҳ макон ҷойгир намудани клиникаҳои сайёрро дорад. мо бо итминон гуфта метавонем ки ин иқдом қадами бузургест дар роҳи рушди соҳаи тандурустии Тоҷикистон. ба хотири саривақт ташхис ва муолиҷа кардани сокинони мамлакат як нуқта дар шаҳри Душанбе барои пойтахти мамлакат ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва қисми дигари клиникаҳои сайёр дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хаттон ва Суғд сафарбар карда мешавад.
нахуст фаъолиятро табибони ватанӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони варзидаи шарикони рушд ба роҳ мемонанд. Дастрас намудани дастгоҳ ва таҷҳизоти муосири соҳавӣ, шароити зарурӣ ва мутахассисони варзидаи соҳавӣ имкон медиҳад, ки саривақт сокинон ба ташхис ва муолиҷа фаро гирифта шуда, бехарҷи зиёдатӣ ва сарфаи вақт дар маҳалли худ солимии худро барқарор намоянд. мо ҳоло қарор дорем дар мошинаи сайёр, мошини сайёр ки бо тамоми технологияи нави муосири ҳозиразамони дунявӣ таҷҳизонида шудааст. Мо метавонем ба пуррагӣ дар вақти зарурият гузарондани ҷарроҳиҳои таъҷилӣ ё ин ки ҷарроҳиҳои нақшавӣ дар кадом гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистон набошад. Ба ғайр аз шуъбаи ҷарроҳӣ, ин мошинҳо таҷҳизонида шуданд ба технологияи нави муосири ҳозиразамони дунявӣ аз ҷабҳаи гастроэнтерология барои дидани бемориҳои узвҳои ҳозима, эндоскопияи пурра бо технологияи олмонӣ, барои дидани шушҳо бронхоскопия, барои дидани рӯдаи ғафз колоноскопия, барои ташхиси бемориҳои амрози занон маммография, барои ташхиси ғадуди ширӣ, компютерни томография ва ҳатто асбобҳои оксиген ҳосилкунандае ки дар даруни ҳамин мошинҳо таҷҳизонида шудаанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 26 январи соли 2021 зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки бо дар назардошти он ки тандурустӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарини иҷтимоӣ мебошад, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳиби истиқлолӣ маблағгузории соҳаи тандурустиро ҳамасола зиёд намуда то 2,1 миллиард сомонӣ расонидааст. Дар ин давра зиёда аз 1300 муассисаи нави тиббӣ бунёд гардида, қариб 25 000 мутахассисони дорои маълумоти олӣ ва 147 000 нафар корманди миёнаи тиббӣ омода карда шуданд, ки аз шумораи умумии кормандон 68%-ашро занон ташкил медиҳанд. Сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро вазифадор намуд, ки клиникаҳои сайёр бо ба инобат гирифтани шумораи аҳолӣ ва имкониятҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат сафарбар карда шуда, ба сокинон хизмати тиббии сатҳи баланд расонида шавад. идомаи ахбор. дар ноҳияи дӯстӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқболи давлатӣ чорабинӣ баргузор гардид. расидан ба соҳибихтиёрӣ, соҳибдавлатӣ ва озодӣ ки азизтарин ва муқаддастарини арзишҳо барои ҳар як шахс дониста мешавад, имрӯз насиби миллати мо гардидааст ва дар ҳифзи он бояд ҳама фидокорона фаъолият намоем. гузориш дар ин хусус. маҷлиси тантанавӣ бахшида ба 30-солагии солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар ноҳияи дӯстӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз шуд. гуфта шуд, ки дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ дар ноҳияи дӯстӣ 191 иншооти иҷтимоию хизматрасонӣ ба нақша гирифта шуда буд, ки аксарияти онҳо мавриди истифода қарор ёфтанд. бо истифода аз фурсати муносиб, намояндаи ҳукумати ҷумҳурӣ ба соҳибкорон ва шахсони саховатпеша, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо барои дастгириҳои беназир дар самти корҳои ободониву созандагӣ изҳори миннатдорӣ намуд. сипас дар вазъияти тантанавӣ масъулини агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурӣ ба якчанд нафар кормандон масъулини мақомоти қудратии ноҳия медалҳои ҷашнии 10-солагии агентӣ номбурдаро тақдим карданд. ҳамчунин роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, раисони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия, масъулини хоҷагиҳои деҳқонӣ, омӯзгорон, хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимӣ бо ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. имрӯз мо дар ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ва имрӯз чӣ тавре ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҳама ноҳияву деҳаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҷашни бошукӯҳ бо тантана давом дода истодааст. ҳар як фарзанди кишварро месазад ки шукронаи анамин сулҳу осоиштагӣ, шукронаи чунин пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро намоянд. тантанаҳои идона бахшида ба таҷлили 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳияи дӯстӣ идома меёбанд. Навазшариф Нуралӣ, Толиб Алимурод, Намозали Эргаш, ноҳияи дӯстӣ, Ахбор. дар шаҳри Истарафшани вилояти Суғ дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёду таъмири 480 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда буд ва то рӯзи ҷашни истиқлоли давлатӣ ҳамчунин бо иловаи 70 иншооти иловашуда ба истифода дода мешаванд. гузориши Мазбут Бобозода аз шаҳри Истарафшан.
در دوره آمادگی‌ها به استقبال جشن مبارک و فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با شرکت نماینده دستگاه اجرایی پرزیدنت مملکت طبق نقشه چهاربینی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراوشان امروز در شهر و دهات باز 8 انشاءات سطحی مختلف که جهت رشد منبعی دیار و باز هم بهتر گرداندن سطح زندگی ساکنان نگرانده شده است مورد بهره برداری قرار گرفت. از جمله با اقدام صاحبکاران ورزیده در دهه رگوند جماعت دهات صبرستان که ساکنانش با شکرگزاری از استقلالیت دولتی برای آنیدن حاصل فراوان میوه انگورهای شهردار صادراتی شغل می‌ورزند 3 انشاء به استفاده داده 10 نفر جوانان با کار دائمی تامین کرده شدند. بنابر از مرکز معموری شهر در مسافه 15 کیلومتر دوری جایگیر بودن دهه رگون با اقدام صاحبکار قیوم جوریف با خرج 130,000 سومانی سلسله بینای مرکز خدمترسانی تکنیکی بنیاد گردید. اکنون صاحبان واسطه‌های نقلیات وقت خویش را به سرسانی‌ها نگذرانیده در دهه تعمیر محرک، چرخ‌ها، قسم‌های از کار برآمده و شستشوی نقلیات را به سامان می‌رسانند. در کل حالت‌ها 10 نفر کارگران با کار دائمی فرا گرفته چست و چالاکانه همه خدمت‌ها را به ثبوت می‌رسانند. در پهلوی مرکز خدمترسانی تکنیکی صاحبکار دیگر از دهه رگوند جماعت دهات صبرستان مرادعلی اشورov مغازه خدمترسانی فروش نوری‌های مینرالی و زهر خیمیکات‌ها را جهت استفاده در کارکرد باغ و تاکزار مورد بهره برداری قرار داد. در مغازه به مشتریان بیشتر موادهای رشدبخش میوه انگور، امی نگاه دارنده از کسله‌های زنبورقی و شیره درخت و تاک پیشکش کرده در یک وقت طبق طلبات قاعده‌های پیشرفته اگروتکنیکی و مصلحت عالمان و متخصصان و باغ و تاک پروران توصیه‌های سودمند داده می‌شود. در این روز پرفیض همزمان با شرکت ساکنان شهر و دهات در کنار راه کلان نقلیاتگرد استراوشان رگون بنای خوشتر و زمانوی 3 آشیانه مجموعه خدمترسانی صاحبکار سالی شریف با نام اکمل جان مورد استفاده قرار گرفت. در تخانه انشاءات صاحبکار تالار ورزش را با معاصرترین تجهیزات و واسطه‌های ورزشی مجهز گردانیده برای هواداران گشته ملی کمربندی واگذار نمود. در آشیانه یکم جهت عملی سازی دستور هدایت‌های راهنمودساز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان صاحبکار بانان گناموز چایخانه ملی را برای جوانان و پیرانسالان پیشنهاد کرد. در این کاشانه مهر و وفا ساکنان دهه‌های واگت، رگون و یکبید جماعت دهات صبرستان با شکرگزاری از استقلالیت وطن سر یک پیاله چای پند و اندرز میشنوند و جوانان را در راهی وطن دوستی و خویشتن شناسی، حفظ ارزش‌های ملی و صداقت به ملت و پرزیدنت مملکت تربیت می‌سازند. در آشیانه دوم مغازه و در آشیانه سوم مرکز فرهنگی و فراغتی جای گرفته است که در یک وقت 150 نفر ساکنان را جایگیر می‌سازد. انشاءات با خرج 900,000 سومانی بنیاد گردیده و استقبال جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار گرفت. بعد به استفاده دادن مرکزهای خدمترسانی تکنیکی، مغازه خدمترسانی فروش نوری‌های مینرالی و زهر خیمیکات‌ها همزمان بنای خوشتر و زمانوی مجموعه خدمترسانی صاحبکار سالی شریف زیاده از 30 نفر ساکنان بیشغل صاحب جای کار دائمی و معاش ارزنده گردیدند. مورد تذکر است که امروز در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 43 به نام جمعه نظر ناروی جماعت دهات پاشکن 3 صنفخانه علاوگی برای 75 نفر محصلین با راه حشر و خرج 70,000 سومانی بنیاد و مورد کاربری قرار گرفت. میز و کرسی و جیوان و دیگر موادها با مبلغ‌گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراوشان مجهز گردانده شد. مزبوط بابازاده از شهر استراوشان برای برنامه اخبار. موضوع دیگر موسم جمع‌آوری حاصل در ناحیه‌های پختکار ولایت ختلان وسعت می‌یابد. نخستین تونه‌های پخته به کارخانه‌های قبول و کارکرد وارد کرده شده از جانب مسئولین با صفت بلند کارکرد کرده می‌شوند. از ناحیه‌های وخش و ناصر خسرو، عبدالرزاق عزیز و زبیدالله قادر گزارش می‌دهند. جمع‌آوری حاصل پخته در خواجگی‌های پختکار ناحیه وخش روز از روز وسعت می‌یابد. ضمن برگزاری یک چهاربینی کشاورزی تحت عنوان کارمان سرخ معلوم گردید که دهقانان ناحیه وخش در یک هفته معرکه حاصلخونداری بیش از 500 تن محصولات پخته جمع‌آوری کردند. ضمن چهاربینی اشاره کرده شد که مسئولین کارخانه‌های قبول و کارکرد پخته ناحیه وخش در خریداری پخته دهقانان با ارزش بلند و کارکرد صفتناک آن موظف گردیدند. از روی گفت مسئولین بخش کشاورزی و صنعت ولایت ختلان ارزش پخته در قیاس با همین دوره سال گذشته یک برابر بلند گردیده در حدود ناحیه‌های ولایت ختلان تا 8,000 سومانی یک تن اشیاء خام معین شده است. محنتکشان ناحیه وخش در میدان 9500 هکتار کشت پخته گذرانده بودند. از تخمی 9326، از تخمی فلش، از تخمی تبانی امسال ما تخمی میگیریم
имконият бошад тамоми хоҷагоҳи ноҳияро ва хоҷагоҳи берун аз ноҳияро бо тухми таъмин карда метавонем. дар ҳудуди ноҳияи вахш 3 корхонаи калони пахтақабулкунӣ фаъолият мекунад ки асосан дастранҷи заҳматкашони ноҳияро ба нахи содиротӣ табдил медиҳанд. иқтидори корхонаҳои санъатӣ имкон фароҳам меорад ки дастранҷи ноҳияҳои ҳамсафар низ қабул ва коркард карда шавад. дар ин таҷриба кишоварзони ноҳияи вахш ҳавасмандӣ доранд. мана ҳозир аксарияти заводҳо ҳар 1 килограмм пахтаро бо нархи 8 сомонӣ қабул карда шудан ин деҳқонҳоро бисёр рӯҳбаланд кардааст. ояндаҳо ҳам майдони кишти пахта ҳам истеҳсоли пахта зиёд мегардад. дар ноҳияи ба номи носири хусрав низ ҷамъоварии ҳосили пахта хуб ҷараён дошта. ҳадафи деҳқонони ноҳия таъмини дурнамои пешбинишуда дар нимаи аввали моҳи октябр дониста мешавад. дар ҷамоати деҳоти фирӯза зиёда аз 1200 гектар кишти пахта гузаронда шудааст ки нақшаи вазимадошта 2448 тонаро дар бар гирифта имрӯз нашу намои пахта дар саҳро бисёр ҳам нағз ба назар мерасад. масоҳати умумии кишти пахтазор дар ноҳияи ба номи носири хусрав бештар аз 3000 гектарро ташкил дода дурнамои истеҳсолӣ 7000 тонна муайян шудааст. аз нишонаҳои баланди ҳосил гуфтан мумкин аст ки кишоварзони ноҳияи носири хусрав дурнамои пешбинишударо ба зиёд таъмин хоҳанд кард. 1696 гектар замини корам доштем. аз ҳамин 879 гектар пахта киш кардем. ҳозир айни замон мана оғози пахтара сар кардем, чиниши пахтара. ҳозир мана аз рӯи ҳосили интизорӣ 22,6 сентнер муайян шудаги мо бояд тибқи дурнома қатъи 1983 тонна пахта бояд супориданемо дар кор. соли гузашта кишоварзони ноҳияи ба номи носири хусрав яке аз нахустинҳо шуда дурнамои ҷамъоварии ҳосилро иҷро карда буданд. имсол ҳам аҳли заҳмати ноҳия бо истифодаи самарабахши обу замин дар ҳама бахшҳои деҳқонӣ натиҷаҳои самароварро интизорӣ доранд. тибқи дархост айни замон хоҷагоҳи деҳқонӣ бо полизи таъмин гашта истоданд. инчунин дар давраи чорабинии тирамоз зимистона таъмири пойгоҳобкашӣ ва инчунин тоза кардани шабакаҳои обёрии Забруҷа Качор пур аз таъмиру тармим баровардем ки ин ҳам бошад бобати сари вақт таъмин намудани хоҷагии деҳқонӣ бо пелозӣ мебошад ки мавсими ҳалакаи ҷамъоварии мавсими пахта оғоз гардидааст. ин ҳам бошад аз кори хуби фикр мекунам ки кори хуби миллиардро мебошад ки имрӯз ҳосили хело ҳам хуб хоҷагии деҳқонӣ ба даст оварда истоданд. дар арафаи таҷлил аз 30-умин солгарди ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон омӯзгорону дигар кормондони муассисаи давлатии литсеи рақами 4 шаҳри Душанбе аз кӯмаки яквақтаина ки иборат аз маводи ғизоӣ мебошад баҳравар гардиданд. гузориши Садриддини Сироҷиддин. дар арафаи ҷашну маросимҳои миллию давлатӣ кӯмак расонидан ба табақаи гуногуни ҷомеа дар миёни соҳибкорон ба ҳукми анъана даромадааст. ин иқдом аз ҷониби шахсони саховатпеша дар пайравӣ ба сиёсати инсондӯстонаи роҳбарияти олии мамлакат пеш гирифта мешавад. имрӯз боз 165 нафар омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаи давлатии литсеи рақами 4 шаҳри Душанбе аз кӯмаки яквақтаи роҳбарияти ҷамъияти савомии кушодаи Авитсина баҳравар гардиданд. кӯмак аз маводи ғизоӣ аз қабили орд, равған, биринҷ ва шакар иборат мебошад. кӯмаки мазкур дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба хотири саҳм гузоштан дар некуаҳолии мардум расонида шуд. мо омӯзгорон дигар кормандони муассисаи давлатии литсеи рақами 4 хушҳолу сарфарозем ки дар соли навихониш дар шароити хубу арзандаи таълиму тарбия корро оғоз намудем. ва имрӯз боз ҳам дучанд хушҳол ҳастем ки бо ҳидояти пешвои миллат аз тарафи роҳбарияти ширкати ватании Авитсена ба мо кӯмак дар намуди маводи озуқа карда шуд. чунин ғамхориҳои пайваста аз ҷониби роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат инчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе зоҳир карда мешавад ва ин моро водор месозад ки дар тарбияи насли оянда масъулияти худро сарбаландона иҷро намоем. дар баробари маводи ғизоӣ ба омӯзгорону дигар кормандони муассиса ҳамчунин аз тарафи ширкат ба хонандагони синфҳои ибтидоӣ лавозимоти таълим аз қабили дафтару қалам ва коғазу дигар маводи зарурӣ барои расмкашӣ тӯҳфа карда шуд. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. саломат бошед.